шумо чаро мошин надоред? пурсид писарча аз падараш. пул надорам. агар ту танбалӣ накарда хони мутахассиси хуб шавӣ, соҳиби мошин мегардӣ. падарҷон, шумо барои чӣ танбал будед? модар бо писараш: писарам, тез биё, аз мактаб дер мондӣ. писарбача: не, ман имрӯз ба мактаб намеравам. модар: чаро? ман мехоҳам дар рӯзи иди 23 феврал ба муаллимам ҳамин хел тӯҳфа кунам. бигзор аз набудани ман истироҳат кунанд. набера бо биби: бибиҷон, дуруст аст ки мегӯянд дар муқобили бадӣ некӣ бояд кард? биби: бале набераҷон. пас набошад ба ман 5 сомонӣ диҳед, ман айнаки дурбини шуморо шикастам.